ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамкасбони азиз. ман бениҳоят шудам ки имрӯз худованд насиби ман гардонид ки пеши шумо баромад кунам. пеш аз оне ки ман имрӯз баҳри шумо баромад мекунам, ман як қиссаи хидма нақл мекунам. моҳи гузашта ман қариб кора баста додам. ман ҳатто изо мекашам ҳамин гап авози шумо дар бугум, лекин ман мехоҳам ки ҳама шумо бифаҳмем ки ин ҳақиқат аст. вақте ки ман фикр кардам ки ман кора бас мекунам, просто истодам саргузашти хидма ба ёд овардам ки ман ба чӣ хел рӯзҳо зиндагӣ мекардам ва чӣ хел ман ба ҳамин рӯзҳо расидам. ман аслан фаромӯш намекунам ки ман дар як ҷангали шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекардам. як шахс бетавона куштан, ман лаҳҷавӣ гап мезанам, шояд шумо бифаҳмед. ва ман фикр кардам ки дигар рӯз намешавад. беҳад сахт тарсидам. ӯ лаҳзаро фақат худам медонистам, худованди меҳрубон. кам-кам ютуб тамошо мекардам ва занҳоро медидам ки дар ютуб видеоҳои хонагӣ мекунанд, пул кор мекунанд. ва ман ҳатто розӣ будам ки якчанд сол ҳам боша, ман розиям, то 10 сол ҳам боша, ман розиям ки ман пул ба даст биёрам дар хона шишта. ин планҳое ки худованд болои сари мо дорад, мо намедонем. ва ана ҳамин ширкати Фаберлик омада, ман муваффақ шудам, соҳиби ҳамаи чӣ шудам. давоми зиндагии ман барои ҳамаи шумо маълум аст, аз мавзӯъ мо дур намеравем. ҳар вақте ки ман гузашта ман ба ёд меорам, ҳамо қадар меҳру муҳаббат оиди бизнес, оиди ширкати Фаберлик ҳамо қадар дар ман зиёд мешавад. ширкате ки новобаста, мо забонашон намедонем дар куҷо зиндагӣ мекунем. бисёри занҳое мегӯянд ки ҳоли регистратсияшда ки нестанд, мегӯянд ки ой ман ҳеҷ кара намешинасам, ман чӣ хеле мекунам. ман ҳеҷ каса намешнафтам. ман ая дар ин ҷангал дар муҳлати 1.5 сол партнёри компанияи Фаберлик шудам. ҳоле ки шумо дар ҷойҳое зиндагӣ мекунед ки аҳолинишина, яъне ки шахсҳои зиёд ҳаст. главное дар ҷа мақсади асосии худи мо мондане. мо мақсади асосӣ мегузорем ва ба мақсади гузоштамон амал мекунем. имрӯз мо хело занҳои муваффақи тоҷикистон, лидерони ба қуввати Фаберлик Тоҷикистона гӯш кардем. чӣ гуна бо маҳсулотҳо кор кардан, чӣ гуна саломатии худмона барқарор кардан, чӣ гуна ба командаҳомон тавсия додан, чӣ гуна шахсоне ки моро аз роҳ мезананд ба саволҳошон дуруст ҷавоб дода нагирифтем. ана акнун аз гуна ана ҳамин таварабарот кардана ман худам бе ягон ҷо гаштан, бе расход чӣ хел кардам. имрӯз якумин маротиба сиру асрор ман пеши ҳамватанони азизам фош мекунам. ин ҳамбоша группаи клиентский чат авҳаро. чӣ хел тариқи клиентский чат мо маҳсулотҳои саломатиро мефурӯшем. ногуфта намонам ки бисёри дарагатсени директорҳои командаи ман аз ана ҳамин группаи клиентский чат баромадагиянд. ман бисёр розугӯшҳои калон мемонам, лекин шумо аз кистато нигоҳ карда монем. якум боре ки ман клиентский чат кушодагӣ будам, розугӯш ман крем барои даст мондагӣ будам. 40 рубл буд ё 45 рубл буд. ва оҳиста-оҳиста ки таварабаротам калон шид, пулҳои калон гирифтам, оҳиста-оҳиста розугӯшҳоро калон кардам. ба ин группа ман ҳамон шахсоне ки боварӣ надоранд ҳаваё меоянд. аввал якчанд каталог мо шинос мешавем бо онҳо, скидка мекунам, туҳфа рӯй мекунам, ҳамин хел мехоҳанд ки ман ҳар рӯз тез хатишон ки дастгираз бошам. дар як маротиба дар як каталог ман ба командам дар группаи клиентский чатам даъват мекунам. дар ин момент дар группаи клиентский чати ман зиёда аз 305 нафар шахсиятҳое ҳастанд ки просто аз ман харидорӣ мекунанд. барои чӣ ман фақат мегӯям ки мешавад дар Фаберлик бе расход пул кор кардан. ман худам расход намекунам. тӯли 2 сол мешавад ки менеҷери региони мо маро гум кардагия ки ман дар куҷо заказ мекунам. аз сабабе ки ман вообще барои худам заказ намекунам. 2 сол шид ман Фаберлик барои худам тамоман заказ намекунам. айноми худам фақат клиентон дарой мекунам ва то 1000 балл 1500 балл ман лично айноми клиентский чат мекунам. лекин дар ин группа ман одаморо маҷбурӣ даъват намекунам, маҷбурӣ добавит намекунам. ин ҳам боша сомонаҳои интернетӣ ҳаст ки як площадкаи калона ки шуморо метавонед тариқи ҳамин сомонаҳои интернетӣ пешравӣ кунед. пештар ман мегуфтам ки шумо кадом роҳеро интихоб метавонед, ҳамон роҳ интихоб кунед. ва имрӯз ман баҳри шумо мегӯям, павхаро меёбам. агар шумо дар ҳақиқат пешравӣ кардан хоҳед, тариқи сомонаҳои интернетӣ кор кунед. шумо аҳамият диҳед ки дар як оила агар 4-5 фарзандам боша, то ҳатто кӯдакои 3 сола 4 сола телефони мобилӣ доранд, интернет доранд. ҳози ҳама дар интернет мешинанд. ҳози ҳама тариқи интернет харидорӣ мекунанд. ва шуморо ҳам кӯшиш кунед ки тариқи интернет молу маҳсулотона ба дигаро тавсия диҳед. барои чӣ тӯли 5 сола ки ман партнёр рафтистам, ман намеғалтам. шояд ман ягон меҳнати хидмат дорам дар инҷа. ман ҳамчун личный бренд дар Фаберлик ҳамчун личный бренд пешравӣ кардагиам. барои чӣ? барои ки вақте ки мара одамо уже мешиносанд,
ما یا محصولات کمپانی را میگیریم در خونه، در فضای خونه، در اتمسفر خونه، در روی اطراف فرزندان ویدیو میکنم. پس ما در آدما باوری میکنم. پس ما در اینجا شما در مثال میبرم، نشانه میدیم و شما در زدن را میتیم. طرز درست پیش بردن کلینسکی چت. کدامی که کلینسکی چت نداره خودی حاضر هوی کنه. ما شما در وقت میتیم، نوما گاز زدن میگیریم شما هوی کنه. در آخر ما یک دقیقه پرویر کده ایمی در جواب میتیم که کدامی هوی نکد هوی میکنم با میگوید. شما باید پاپال پروگرام ما یک کپی رو بد کنیم. ایما گیریم چیزی که ما میدونیم گیریم. اپا خواهر وقتی که ما فبرلیگ اومدم یگان زنی تاجیک در یوتیوب اینستاگرام نبود. نستانی که ما در اینجا هستای بوشا ستار و منیجم بینی باید می ندارم که سبب شد در می فبرلیگ ما اومدم. نما وقتی اومدم نستانی که من لیدر بدم. سراسیما نشدم. ما دیدم که ما طریق همین رکلام های محصولاتون پیشروی کردم. من نستانی که من گذاشتم و هر یکی که شما در اینجا اشتگین میتونین که ما را بذارین ستارشی پارتنر شوین. فبرلیگ پولش سرشوی داره آخر نه. هر یک تا شما میتونین که جنرال نه پارتنر شده 88 میلیون بونوس میگیرن. نامی گروه شما همین در وقتی که کلینسکی چت رو نمیکشوین فبرلیگ نمونین. نامی کمپانی را استفاده نبرین. یکم بیوتی چت، یکم چیزای اینترس نمونین. ای سببی که نامی ما مشهور شدگی، ما کلینسکی چت سیدر جب و موندگیم. و همین نامی ما را دیدم و ما در گروپ کلینسکی چت سیدر افتاد یک خودش ما باوریم نمی‌کنه که ما در گروپ تیم خیلی احساسات نشون میده. این هم باشه مهنتی 5-6 ساله ما که من اینقدر ویدیو کردم. основной ویدیو ما شبانه میکنم. من 3 کودک دارم کوشش میکنم در گلوسم آوازهای کودکان نیاید، در ویدیوم آوازهای کودکان نیاید. این بین نهایت مهمه. آواز کودک ما برای ما معقوله، برای تماشابینان معقول نیست. قاعده های گروه هنگامی که شما میکشاید هر یک گروه که ما میکشایم اکثر ندارن. قاعده‌اش نویسیم. ویدیوهای بیرون از موضوع در اینجا پرداخته نمیشود. درباره اویلا ما در اینجا گپ نمیزنیم. یک عید میشود، نوروزی میشود، سال نو میشود، نه پرتای تبریکات نکنین گروه های کلینسکی چت تنها درباره محصولات